ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарони гироми қадр, апавховарон ва умуман шахсоне ки ҳамаи видеоро тамошо кунанд. бежаи барномаи бисёр ҳам ҷолиб, саволҳои беҷавоб оғоз намуданд. Як гап ҳамин поёна дида кнопкачаи сирха ҳамда подписатсия, колокольчик ва лайка ҷиқиди маҷрад мекунам ку биҷа о ҳамита биҷа бача намефаҳмем гапа биҷа лайка биҷа гап нест братан ардуши бачаёча. Так сар мекунем барномаи хеле ҷолиб, саволи ҷолиб ба миён меояд. як хелода хабари хушхабара, як хелода хабари бадай ва мадахай бародар ба хоҳиши худаш рафта сафи хизмат кунем дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ё ба хоҳиши аблав рафтай хандаву инҷа хонаи чат нестай андоба мефаҳмӣ. агар ин боши пеша як комментария нависонда ячи ку бира як хизмат кар баъд мефаҳмӣ. хай умуман масъалаи батл чӣ мешавад? ин одамое ки айшоти акаи Степа яъне Искандар қашшов кардан ё ба гуфти баъзеҳо одамо Степа айшотиро шов кардан чӣ мешавад? 2 сол мо батл сар мекунем. 2 сол чӣ хатоқат мекунам? хай намедонам мумкин акаи Искандар отпускай отдихаям хеле 10 рӯза метан 15 рӯза метан 400 сом бача ҷамъ мекунем рӯй мекунем ки тезтар бирои ягон интервю тия худаш гапчапа ҳамаша аниқша бирора ки чӣ гапай мешава батл намешава хизмат мекунам 2 сола 1 сола ба фикри мо братан дар донишгоҳи забонҳо дар ясадай ҳамунҷа мехон ошни буд савошни кардак ин ба фикрам ошни буд барои ки ман вақте медонистам ошни буд. баъд умуман чӣ гап мешава ку шахсоне ки оиди ҳамин гап медонанд агар дар атрофи Степа группашай ҳамин умуман шахсоне тамира дидестанд ку фикр ақидотона дар комментария нависем ку чӣ гап мешава батл. ман ҳамчун мухлиси рэп ҳамчун мухлиси батл бениҳоят ҳамин батла ждар доштам ки чӣ мешава яъне ки чо кунем нашид. хай боварӣ дорем ки мешава. боқӣ панои аллоҳ бошем. комам лайка наҷиқида боша лайка биҷиқем ки бачаҳо хафа мешамда. подписатсия ранем панои аллоҳ бошем сарбаланду хонаобод бошем. Степада таманно дорам ки хизмата бо сари баланд бикунад ба пеши падару модар бобаргардад ҳифзкунандаи ватану миллат бошад. хабо чиз дигар буд комментарияро ҳамаша мехонам ҳамаша ҷавоб метам қати ҳама суҳбат мекунем чӣ гап чапе бошад комментарияда суҳбат мекунем. боқӣ панои аллоҳ бошед. барномаи ҷолиб иншоалло айпеша камтари дига монда бурад ва компютера гирифтем ҳози ядда темои дигаш монда аморо ҳал кунем. камера рӯзои наздик мегирем коми дар питерай номероша дар комментария нависа бехоҳ блогер шава актёр шава чизе шава дастгирӣ мекунем канал мекушоем ёрдам метем. агар хоҳем маълумотҳо оиди чӣ хел канал кушоем чӣ хел реклама сарфем чӣ хел канала хезонем 1000 подписчик кунем 4000 соат гирем ку комментарияда менависем. агар бисёр одам хоҳиш дошта бошад видеоро мекунам тарзи дуруст чӣ камера истифода буд агар возможност нашуд чӣ телефон чӣ хел монтажш кунем ба телефон чӣ чизо бигирем ки наҷм ба телефон ҳамаша мефаҳмонам. панои аллоҳ бошем. бо мо бошем. бо шумо буд Самадов ТВ. бай.